дар чашмои ана ҳамаи дӯстрояко бубинед, назар кунед. аз болотарин мақомдор то оддитарин муҳоҷир ман аз шумо хоҳиш мекунам, бо диққат дар чашмони ана ҳамин додараки дӯстрояки хурдакак назар кунед. ҳоло аз бӯи модар сер нашуда буд. кӯдакиҳои худтона ба хотир биёред. оё боре дидем ки духтари яке аз мансабдорон рафт дар муҳоҷират даргузашт? дидем? оё дидем ки фарзанди яке аз вазирон рафт дар муҳоҷират дар сардхона ҷасадаш моҳҳои тӯлонӣ монд? дидем? фарқи як муҳоҷири тоҷик аз фарзанди мансабдор дар чист? ягон фарқият дорад? сарқонун конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ия баён кардагӣ аст ки фарзанди мансабдор бояд мансабдор бошад, фарзанди муҳоҷир бояд муҳоҷир бошад. оё конститутсия сарқонун ира зикр мекунад? не. ҳама дар назди қонун ва суд баробар аст. навобаста аз шахсият, ҷинсият, пӯст, наҷот, ҳар чизе ки набошад. ҳама баробар аст. дар ҳолати баробар будан, дар ҳолате ки агар ки ҳама бояд як зиндагӣ кунад, пас чӣ маъне дорад ки анаҳаи хурдакаки мо, анаҳаи додараки азиз аз падару модар маҳрум мемонад ва ниёз ба кӯмак дорад, урам бошад мардум кӯмак мекунад. хуб назар кунед ба чашмои инҳо ва ба чашмои фарзандони худтон. хусусан муҳоҷирон, хусусан бародарое ки айни замон мара мебинед, шумо хуб назар кунед. дӯстроякҳои худтона, азизои худтона дар пеши чашмотон бимонед. ҳатман баъд аз барнома гӯшитона бигиред, ҳатман аз хонатон, хонагиётон, аз падартон, аз ҳамсартон хоҳиш ки як акси фарзандтон равон кунад, бигиред, бо диққат чанд дақиқа нигоҳ кунед дар чашмошон ва ин қазияра раб батем бад. ва будонед ки дар хонадони мову шумо агар ки ана ҳамин сиёсатмадорои ҳирфаӣ ки дар боло нишастагиам бошанд, аз ин ҳам бадтар мешавад.